Шуд? Ана баъд, ана баъд. Баъд, баъд шуд охир. Баъдан ӯро рост назди шоҳам овардам. Қанд вай бо хазина чӣ шуд гуфта? Хазина дар ҷояш. Вай зару зевар чи? Зару зеварҳоятон дам дар ҷояш. Қанда назан. Офарин, офарин, офарин. Ман туро беҳуда вазири дасти чапу рост таъин накардам, а? Ан ту нами? Хоб, ҳамин дузди қаттолро зуд назди ман биёритон. Ба чашм. Як ҳукмашро бихонам. Ба чашм, шоҳам. Зуд, зуд. Кани сарбозон, аз паси ман пеш равед. Зуд аку биёред. Вай аҷоиб, ҳа? Ин дузди лаънатӣ чӣ хел дузд будааст? Ба хазина дарояду аз хазина барояду вай зару зевар дар ҷояш. Қоил ман, қоил. Кани ситорашинос, бигӯ ки ин чӣ сиррист? Шоҳам. Оҳам. Ситораҳо нишон медиҳанд ки Пешдаво, пешдаво. Исто кун. Пешдаво, зудтар ба зону. Шоҳам, ана ҳамон дузди қатторро дошта овардем. Ана вай. Акнун шумо ҳукмашро бароед. Ҳамин ҳамон ми? Ҳамон, ана ҳамин. Об бӯяш намебарояд ку? Ҳамон дузди қаттоле ки хазинаи чандин шоҳони ҷаҳонро ғорат кардаи туӣ? Бале, шоҳам. Ҳамон туӣ ми? Дузд нашуда мӯя. Хуб, хуб, ба як чанд саволи ман ҷавоб медиҳӣ, фаҳмидӣ? Агар ҷавобҳоят дуруст барояд, ман туро ба нағзӣ ба дор мекашам. Агар дуруст набарояд, зада зада ба зери пои филҳоям мепартоям. Офарин, шоҳам, офарин. Хуш, бигӯ ку, агар фарзанд хонаи худашона ғорат кунад, бо ин хел фарзанд падару модар чӣ кор мекунад? Падару модар, шоҳам, вайро ба дор меовезанд. Ту ҷимшин, аз ту напурсидем. Хуб, чӣ кор мекунанд? Танбеҳ медиҳанд, шоҳам. Офарин, офарин. Мана агар шахсе ҳамёни шахси дигарро кобаду ҳамёнашро бардорад, бо вай чӣ кор мекунанд? Ман гӯям, шоҳам. Шоҳам, ман гӯям, ӯро 10 маротиба. Ту ҷимшин, аз ту напурсидем ко. Кани гап зан, бо вай чӣ кор мекунанд? Дасташро мебуранд. Ана. Мефаҳмидааст. Хуб, дузде ки ба нияти дуздӣ ба хазинаи шоҳ медарояд, бо вай чӣ кор мекунанд? Куштан дар кор. Кани гап зан. Ӯро ба дор мекашанд, шоҳ. Офарин, офарин, наздик кардӣ. Дузде ки ба нияти дуздӣ ба хазинаи шоҳ медарояду ягон чизро нагирифта баромада меравад, бо вай чӣ кор мекунанд? Мекушам, мекушам. Бе ту ҳам медонем чӣ кор кунем. Кани гӯй, чӣ кор мекунанд? Ман намедонам, шоҳ. Намедонӣ? Вазир, ту чӣ мегӯӣ? Кани гап зан. Ман, шоҳам, ман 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 ин хела дузду бори аввал мебинам. О, ба нияти дуздӣ ки даромадӣ, о бидузд. Чӣ хазинаи дигар шоҳон Хазина будасту хазина ин шоҳи ои мақоми мо хазина нест? Рост. Садқаи номи дузди Бағдод шавӣ, муттаҳам, мурту муттаҳам. Ҳар кас касбаша ҳалол бояд кунад, фаҳмидӣ? Ту мебудӣ чӣ кор мекардӣ, вазири бовафоям? Ман агар мебудам, ман тамоми хазинаатонро ғорат карда, шуморо луп лучи модарзод карда. Дидӣ? Дидӣ чӣ кораша ҳалол мекунад? Фаҳмидӣ? Хуб, ҳукми мо ҳамин. Ҳамин ҳукми мо. Ин дузди Бағдоде ки ба хазинаи мо даромада, ба хазинаи мо ноҳурматӣ карда баромада рафтааст, аст 10 маротиба ба дор кашида шавад. Кашида шавад. Офарин, шоҳам, офарин. Бардоред, баред, ба дор кашед. Шоҳам, сухани охирин фоида надорад. Шоҳам, аз сухани охирин чикор мекунӣ, ако? Аз ту як куштани бурда мебарам ко. Шоҳам, сухани охирин. Ой, чием не, ягон сухан гӯяд не ё? Ситорашинос кани гапзан. Шоҳам, ситораҳо нишон медиҳанд ки ситораҳо имрӯз ба гуфти шумо кор мекунанд. Ба гуфти ман? Шоҳам, ситораҳо мегӯянд ки қонун ҳаст. О, ҳамин қонунро худам бароварда будам. Фаромӯш кардем, фаромӯш кардем. Майлаш, бедаку як сухан тием. Наздиктар биё. Мур, гапата занаку, пеш аз мурданат гапата зан. Шоҳам, оҳам, ман дар ҳақиқат ҳам дуздам. Дузд нашуда мурд. Шоҳи дуздонам. Шоҳи дуздон. О, ин касб ба ман аз падару бобоҳоям мерос мондааст. Мурту меросхӯр. Падару бобода аз фараб монад. Солҳои сол дар орзуи ғорат кардани хазинаи шумо будам, шоҳам. Ба орзуят нарасида мӯй. Ва ниҳоят вақту соати мувофиқро муайян карда, посбонҳоро ба ғафлат мононда, ҷониби аниқтараш дохили хазина шудам. Аниқтараш баъд чӣ шуд? Па, ӯ тангаву тилло, ӯ симу зари хазинаи шуморо дида, шоҳам, ангушти ҳайрат газидам. Набошад. Вай, ангушти ҳайрат нагазида чия мегазидӣ? Вақто ки хурҷинамро аз зару зевар пур мекардам, ба дастам чизе афтод ки ба он симу зар монанд набуд. Вай, бӯй намекард. Агар алмос гӯям, ба алмос монанд нест, зару зевар гӯям, ба зару зевар монанд нест. Бӯяш чӣ хел буд? Бӯяш? Бӯй накашидаму зери дандон кардам. Иштиҳояш набудааст. Як маззаи шурреро ҳис кардам. Вазир, лаба, ба хазина ягон пишак пишак надаромада буд ме? Шоҳам, ба ғайр аз худам дигар ҳеҷ кас. Хуб, давомаш. Намак будааст. Намак, намак. Намак буд, намак. Доим, доим. Хуб, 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 хуб. Баъд? О, гуфтам дар дили шаб бо алам, ин намак будааст, гуфтам зери лаб. Худоё, худовандо, гуфтам, намаки шаҳаншоҳро чашидам. Ин аз рӯи адлу инсоф нест ки хазинаи шаҳаншоҳро ба яғмо барам, зеро намак кур мекунад. Ҳам кур мекунад, ҳам кар. Чанд каса кур кардагӣ? Намаки ман чанд каса кур кардагӣ? Кар ҳам мекунад, насиб бошад. Бо дасти холӣ ба берун баромадам. Вазирро дидам дар зери бутае Нишастааст ва аз чизе тарсидагӣ бошад, ки мисли барги бед тур тур меларзид. Хайр, баъд ӯро ором кардаму асли воқеаро нақл кардам. Инак ман дар назди шумоам, шоҳам, ва интизори ҳукми шумо. Ман ина шоҳамгӣ, ман боз як танав дорамгӣ. Қадри намака пост медошти, баче. Дӯст ҳам бошӣ, қаттол ҳам бошӣ, инсофат будааст. Имрӯз набошад, пагоҳ шояд одам шавӣ. Аз гуноҳат гузаштам, ин сӯ гузар. Аз гуноҳат гузаштам, ин сӯ гузар. Шоҳам, ту бошӣ вазири бевафоям. Бо вафоятон, шоҳам. Ниятҳои бад ки дорӣ, аз ин мулк Куштан дар кор. Бадарна. Шоҳам, аз гуноҳат нагузаштам, ин сӯ гузар. Шоҳам, аз гуноҳат нагузаштам, ин